салом дӯстон, боз як сайти нави дигар барои пулкоркунӣ ба таври автоматӣ ссилка барои регистрация кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Вайна баланси ма ба таври автоматӣ кор кардесай ва дар як рӯз 10% дорад ва ҳисян мо ҳоли пул гирифтагӣ нестем, болохи нолай ва дар як рӯз 1 рубл фоида меорад. Дар 30 рӯз бошад 30 рубл ва сроки 30 рӯзае ва дар ҷои сумма вклад нарха менависем ва мода нишон медиҳад ки 10 рубл 1 рубл дар як рӯз мода фоида меорад ва рӯзонаша нишон медиҳад ва дар охир бошад моҳонаша нишон медиҳад. Вайна 100 рубл ки навистем 10 рубл дар як рӯз нишон медиҳад ва поёнда бошад иҷа одамое ки ай ҳами сайт пул гирифтагианд ҳамёнро нишон додагиай. Вайна 50 рубл 32 3000 рубл 14 ҳар кас ҳар хел ай ҳами сайт пул гирифтагиай. ва агар шумо бихоҳед ки пул бигузаронед дар ҳами сайт пополнед ё ки ҷа увеличи дохода интихоб мекунед ва шуморо кашлокора нишон медиҳад ва шумо метавонед ай ҳами ба воситаи ҳами кашлоко дар ҳами сайт пул бигузаронед. ва тарзи дигари пулкоркунӣ серфинг аст. Серфинга интихоб мекунем ва моро сайтҳоро нишон медиҳад ва сайти аввал дамишкаро зер мекунем ва моро дар ҳами сайт нишон медиҳад ва ина сайт 10 сония меравад ва 10 сония ки гузаштак мода капчара нишон медиҳад. Капчара мегзарем ва пул дар баланси мо мегзарад ва ҷа 6-5 навис як мешавад, яга интихоб мекунем ва тамом пул дар баланси мо мегзарад. ва барои пуломона гирифтан виплатита интихоб мекунем ва пуломона метавонем дар кашлоки Payer ё ки Юмани бигирем. Минималка дар Payer 1 рублай, дар Юмани 50 рублай. 1 рубл кор кардем ё 50 рубл метавонем бигирем ва Payer-ро интихоб мекунем, Вибрата интихоб мекунем ва дар ҷа кашлокмона нишон додагиай дар ҷои ведити сумму нарха менависем чанд суме ки кор кардагием ва Вибрата интихоб мекунем ва ҷа нависагиай ки барое ки шумо ҳами сайт пул бигиред шумо бояд ки 10 рубл гузарондагӣ бошед дар ҳами сайт. 10 рубл ки мегузаронед баъд метавонед пултонро бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.